салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рӯзи ҳамагӣ иншалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навор имрӯз аст анами намуд платчаи навинка на сета омадагӣ баямбудагиё. Ай ранги сиёҳам духтаро дорем, нигоҳ кунед. аҷоибот фасонак бежвиам дора духтаро. Ин омада 350 сомон, инш 250 сомон. Размер ин ай 50 то 60, айш ай 48 то 58 духтаро размер дорем. Ё чанди будан нархи савдо? Ё 250 сомон диоро духтаро, ҳам бежви дора, ҳам ранги сиёҳ бори новинка. Нигоҳ кунед. Аҷоибот хушрӯ. духтаракҳои конкретни харидор рақамҳои пай зумрата дар рӯи экран мондагим. Суроға 12 дарвоза, 3 қатор. духтарако ани духтаро бо мехошон снимаиши нархошон духтаро 300 сомонина. Замокатян ду таранг дора. Бирӯзарам дора духтаро. ин ранги талхабарг барои модару начосдор духтаро ғавсак. ина бо тигрои новинка духтаро паланги шамол паланги ман меган ҳамонда холас. ё чанде 350 сомон духтаро. размери ай 50 то 60 размер дорем. ҳозир танаи модели мо як бор нишон метим духтаро, бубинен. ина модели мо размери ай 50 то 60 дорем. снимаиши бошад? не снимаиши. ин духтарои конкретни харидор марҳамат. духтарако байни ин намуд ангорка омадагия нигоҳ кунед. ангоркаҳои тоза размери 50-60 я пай зумрат. ин духтаро нақша мегуфтен я бора пай зумрат 350 сомони духтаро. яъни дизайнери хадомина духтаро нигоҳ кунед. дизайнери хидмат замоки оригинал 100%. духтарако ин апай зумрат хати маърифӣ мекунам. марҳамат када гап зане платиёчон расветкош набуд омад инро гап. ассалому алайкум апамфарои ман набобори навтон овардам. нигоҳ кунед расветко набудан расветкои нав омадагиян. ҳамаш сангои дубай, сангои сваровски бо дубай. качестваш нақс размер мешавад 44-60, нарх мешавад 250 сомон. нигоҳ кунед ҳамаш. баъд бо инаи кардиганом омадан духтаро. размеро мешава ана 48 58 тани мешава 65 тани мешава. набинед замоки нав ана модели хидмай набинед мехош снимающий замок снимать мекунед. ана иш снимать намешава духтаро. неҷаш мех дора, дасташ мех дора. ё нархошон мешава 300 сомон. ана ангоркаи тоза дорум, ангоркаи тозам духтаро бинед. ина брошки задагиямша, яъни нан зайда качество. размер 50-60 мешава. нарх мешава 350 сомон ангорком. барои ки ангорком метрошон қиматам борои навинкам. латофаҷон латофата ёфтанаш қимат. кам кам дедер меем ба хотири закасо. ҳамаш духтаро кардиган. нера модель нишон додам. се расветка духтаро дидем. 350 сомони. мех снимающий мех 350 сомона мехай. оригинал. ҳай духтаро даруна як борга латофаҷон байкре камера кунен. ҳамчун ҳама вақта дукони ма бар дакай барое ки мо офтобӣ кем вақт надорем шукронаи парвардигор ки ҷобаҷо кунем. бинен кадомаш махлӯ скрин кунен рӯи кунем духтаро. нархора бо мефаҳмонам, нархора бо мегумтона. ҳамаш бори новинка ҳай. аллоҳ нигаҳбонтон шавад духтаро. духтарако бо ини бори нав омадагия 350 сомони сета расветка дорад. нигоҳ кунед сиёҳ ҳам дорем духтаро. на танаи моделдам ҳастай. размери ай 50 то 58 ҳастай. нигоҳ кунед сиёҳ сабз молочный. духтарои конкретни харидор марҳамат.